дуруд дӯстон, шумо дар канали Мушти Тоҷикӣ қарор доред. Варзишкорони тоҷикро ҳама каса дастгирӣ мекунем. Имрӯз дар Ӯзбекистон дар Тошканд Лигаи Яктагон мусобиқа баргузор мекунад ва дар ин мусобиқа 5 варзишкори тоҷик иштирок мекунанд. Аввалин баромад мекунад аз Тоҷикистон Нуриаллоҳ Муродов. ӯ бо варзишкори қирғиз баромад мекунад дар риштаи ММА ва умедворем ки Нуриаллоҳ Муродов имрӯз парчами Тоҷикистонро баланд мебардорад. Дӯстон, Нуриаллоҳ Муродовро дастгирӣ кунед. Он Нуриаллоҳ Муродов дуюмин бор аст ки дар риштаи ММА сеюмин бор аст иштирок мекунад, чунки як бор бохта буд, дуюм бор бурд ва ин сеюм муҳорибааш мебошад ва имрӯз умедворем ки дастболо мешавад. хотиррасон мекунам ки Нуриаллоҳ Муродов писари Ҷонибек Муродов аст, овозхони машҳури Тоҷикистон. Ва дуюм варзишкор бошад аз Тоҷикистон Шерзод Ворух Гангстер Ибодуллоев. ӯ аз Ворух аст ва ӯ бар зидди Ҷаҳонгир Наҷмиддинов аз Ӯзбекистон мебораяд. ҳарифаш хеле пурқувват аст, тақрибан 22 муҳориба дорад ва Шерзод Ибодуллоев бошад 8 муҳориба. дӯстон, Шерзод Ибодуллоевро дастгирӣ кунед, дуо кунед ки ӯ имрӯз дастболо шавад. ӯ аз Ворухи Тоҷикистон аст ва умедворем ки ӯ имрӯз парчами Тоҷикистонро баланд мебардорад. сеюм бошад аз Тоҷикистон Амирхон Атахонов бар зидди Ҷамолиддин Раҳмаҷонов баромад мекунад. Амирхон Атахонов ва Ҷамолиддин Раҳмаҷонов аз Ӯзбекистон. дӯстон, ба фикри ман ҳамин муҳориба шояд ки барандаи ҳамин муҳориба Амирхон Атахонов ва Ҷамолиддин Раҳмаҷонов барандаи ҳамин муҳориба шояд ки дар ҳамин вазн муҳорибаи ояндаро барои довталабӣ барои камарбанд биҷанганд. барои ҳамин ин барои Амирхон Атахонови Тоҷикистон хеле муҳим аст ки ӯ имрӯз дастболо шавад ва агар ки ӯ дастболо шавад, шояд ки муҳорибаи ояндааш барои довталабӣ барои камарбанд дар ҳамин вазн шавад. ҳарифи ӯ як бор барои камарбанд ҷангида буд, Ҷамолиддин Раҳмаҷонов. хеле ҷангҳои хуб мекунад, ҳамеша ба пеш ва ҳамеша мехоҳад ки ҷангҳои ҷолиб нишон диҳад. барои ҳамин мо умедворем ки Амирхон Атахонов аз Тоҷикистон имрӯз коре мекунад ки Ҷамолиддин Раҳмаҷоновро шикаст диҳад ва дастболо шавад. дӯстон, фикратонро дар ин бобат ҳам нависед, дуо кунед ки варзишкори тоҷик имрӯз дастболо шавад. ва дар набардҳои асосӣ як тоҷики дига Ҷонибек Ҷони Airlines Ҷаборов бо варзишкор аз Ӯзбекистон Сардор Эркинов баромад мекунад ки Сардор Эркинов ягон бор бохтагӣ нест, шикастнопазир аст. 3-0 ва Амирхон Атахонов аз Тоҷикистон бошад 9 бурд дорад, 4 бохт ва 1 мусовӣ. таҷрибааш хеле хуб аст ва умедворем ки имрӯз ҳарифашро шикаст медиҳад ва дастболо мешавад. дӯстон, Ҷонибек Ҷони Airlines Ҷаборовро дар комментҳо дастгирӣ кунед. ва набарди асосӣ дар ин муҳориба, набарди асосии ҳамин шом Карим Мадраҳимов аз Тоҷикистон бар зидди Муҳиддин Мамаҷонов барои камарбанд меҷанганд. дӯстон, набарди асосӣ Карим Мадраҳимов бар зидди Муҳиддин Мамаҷонов. дӯстон, ин сеюмин бор ҷанги онҳо мебошад ва умедворем ки ин ҷанг барои камарбанд Карим Мадраҳимов аз Тоҷикистон дастболо мешавад ва камарбанди Лигаи Яктагонро ба Тоҷикистон меорад. дӯстон, дар комментҳо нависед кадом бачаҳои тоҷик дар ҳамин муҳорибаҳо шонс доранд ва кадомашон дастболо мешаванд ва кадомашон шонси 50/50 доранд ва кадомашон ягон шонс надоранд барои дастболо шудан. фикри шумо хеле муҳим аст барои ман ва фикратонро дар комментҳо нависед ва дуо кунед ки варзишкорони тоҷик имрӯз аз Ӯзбекистон бо сари баланд ба Тоҷикистон бо ғалаба баргарданд. дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. ман ҳатман натиҷаи муҳорибаҳои Лигаи Яктагонро 5 варзишгари тоҷикро ба шумо фардо мерасонам ва умедворем ки ҳамаашон дастболо мешаванд ва камарбанди Лигаи Яктагонро ба Тоҷикистон меоранд. худо ёру ёваратон бод то умеди дидор.